дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. Панҷакент мавриди таваҷҷӯҳи ширкатҳои ҷаҳонии сайёҳӣ гардид. шиносоӣ бо кори бонаи ҳунарманд. бунёди варзишгоҳи нави мактабӣ. шӯрча обод мешавад. селроҳа тоза карда мешавад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода роҳбари гурӯҳи ширкати машваратии Келос Консалтинги Италия Питер Нозелро, ки бо сафари корӣ дар шаҳри Панҷакент қарор дорад, ба ҳузур пазируфт. зимни суҳбат ҷонибҳо мулоҳизаю пешниҳодҳояшонро ҷиҳати рушди минбаъдаи сайёҳӣ, беҳдошти инфраструктур ва муайян намудани афзалиятҳои самтҳои муҳими ин соҳа, ҷалби бештарии ҷаҳонгардон ба Панҷакент, роҳандозии густурда бо ширкатҳои сайёҳии давлатҳои ҳамсоя ва ҳамкориҳои мутақобилан судманд баён намуданд. роҳбари гурӯҳи ширкати машваратии Келос Консалтинг ва ҳамроҳонаш бо иштироки ниҳодҳои марбутаи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва намояндагони ширкатҳои сайёҳии шаҳри Панҷакент семинари машваратӣ баргузор менамоянд. ҳангоми сафари корӣ ба ҷамоати деҳоти Чинор, раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода бо фаъолияти бонаи ҳунарманд сокини деҳаи Шаршара Ёқутой Амонова шинос шуд. ин бонаи ҳунарманд аз наврасӣ ба бофтани қолин, қуроқдӯзӣ ва дӯзандагӣ машғул буда, ба беш аз 20 нафар духтарон асрори ин ҳунарҳоро меомӯзад. маҳсули дасти ӯ талабгорони зиёд дорад. зимни бозид ба ин зани ҳунарманд тӯҳфаҳои пулӣ ва молияи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент тақдим карда шуд. мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент дар заминаи дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар ҳамкорӣ бо соҳибкорон ва аҳолӣ тадбирҳои амалӣ меандешад. зимни бозиди корӣ аз ҷамоати деҳоти Чинор, раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо рафти бунёди варзишгоҳи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 39-уми деҳаи Шаршара шинос шуд. ин варзишгоҳи мактабӣ бо саҳмгузории кумитаи воридони таълимгоҳ ва сокинони деҳа бунёд шуда, корҳои асосии он анҷом ёфта, рӯзҳои наздик мавриди истифода қарор дода мешавад. дар ин рӯз дар шафоати варзишгоҳи нав дарахтони ороишӣ низ шиноида шуд. зимни сафари корӣ аз ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан, раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз деҳаи шӯрчаи ин ҷамоат боздид ба амал оварда бо соҳибкорон ва сокинони деҳа барои идомаи корҳои ободониву созандагӣ изҳори ташаккур намуд. дар ин рӯз нахуст пули мошингузари байни деҳа, ки 6 метр дарозӣ ва 4 метр паҳноӣ дошта, бо саҳмгузории сокинон бунёд шудааст, мавриди истифода қарор дода шуд. ҳамчунин сокинон дастаҷамъона аз мавзеи Дуоба ба масофаи 8 километр хатти об кашида 600 хоҷагии деҳаро бо оби нӯшокӣ тоза таъмин намуданд. корҳои ободонӣ идома дошта, сокинон дар канори деҳа ба кандани чоҳи амудӣ барои обёрии заминҳои кишт машғул ҳастанд. инҷо аз умқи 35 метр, ки бе истифодаи техника канданд, об бароварданд ва ҳоло насби таҷҳизоти обкашӣ ва хатти об идома дорад. ҳамзамон дар ин ҷамоат маркази нави савдои соҳибкор Ҳабибулло Сиюшев мавриди истифода қарор гирифт. акнун мардум имкон пайдо намуданд, ки ҳама маҳсулоти зарурии хӯрока ва ғайраро инҷо харидорӣ намоянд. корҳои ободонӣ дар ин деҳа идома дошта, сокинон ба деворбандии атрофи ҳавлияшон, тоза кардани роҳу кӯчаҳо машғул ҳастанд. дар суҳбат ба роҳбарияти ҷамоати деҳот ба сокинон барои кишт намудани заминҳои домунакӯҳи атрофи деҳа дастурҳо дода шуд. зимни боздид аз ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан, раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо рафти тоза кардани соҳизебон, ки аз ҳудуди ин ҷамоати деҳот ибтидо гирифта аз байни шаҳр убур мекунад, шинос шуд. ба соҳибкор бо Мулло Сиюшев, ки ба ин кор иқдом намуда, ҳамчунин баъди васеъ намудани канори сои онҷо боғ бунёд карда низ миннатдорӣ баён намуд. ҳавзаи обҷамъшавии соҳизебон васеъ буда, тоза намудани маҷро ва мустаҳкам намудани канори он хатари зиёни селҳои эҳтимолиро коҳиш медиҳад. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.